салом арз мекунем ба ҳар яки шумо дӯстони арҷуманд ва мухлисони ҳамешагии барномаи матрица. нахусти расои марказии барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ гаджету ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан пешниҳод менамоянд. дар студия Илҳом Бубоев. хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати Тисел мебошад. ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G+ро пешниҳод менамояд. акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. яъне ҳангоми пайваст мудани бастаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мекардад. бо Тисел бозам бештар интернети баландсуръат. имрӯз дар матрица пешгӯӣ. тақрибан аз соли 2045 одамон метавонанд бо роботҳо оила барпо кунанд. наслҳои мошинаҳои электронии ҳисоббарор. лайфхакҳои муфид баҳри истифодаи компютер. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. дӯстони арҷуманд, боз як пешгӯии хело ҳам ҷолиб ва фикр мекунам барои на ҳамагон маъқул мешавад. тақрибан аз соли 2045 одамон бо роботҳо оила барпо мекарданд. ширкати Canon расман фурӯши охирон модели аксбардории плёнкагиро қатъ намуд. исе соли намунаи аксбардории ио соли 2000 муаррифӣ гардида буд ва соли 2010 бошад он қатъ мегардад. то ин замон бошад ҷопониҳо боқимонда анворро ба фурӯш мебароварданд. мехоҳед бештар аз олами хайтек огаҳӣ пайдо намоед? пас марҳамат ба медиапортали мо бахши матрикс ки бо ҳамкории ширкати Тисел омода карда шудааст. тақрибан аз соли 2045 одамон метавонанд бо роботҳо оила барпо кунанд. Дэвид Хенсон, созандаи роботи машҳури София, боварӣ дорад ки то соли 2045 роботҳо одамонро дар ҳама соҳа пеш гузашта аз одамон баробар ҳуқуқиро талаб мекунанд. ба фикри ӯ соли 2038 роботҳо барои ҳимояи ҳуқуқҳояшон ташкилот бунёд мекунанд. ба пешқадамии роботҳо нигоҳ накарда одамон онҳоро чун нави дуюм қабул медоранд. бар замин маҳлуқоти сунъӣ мисли одам соҳиби эҳсосоти чуқур мегардад. ташкилотҳо ҳамаҷониба мекошанд баҳри бехатарии одамият эҳсосоти роботҳоро хомӯш кунанд, лекин рушди интеллекти сунъӣ дар ҷояш намеистад. вақте фаро мерасад ки роботҳо баҳри озодии худ мубориза мебаранд, мегӯяд Хенсон. худи Хенсон баҳри амалӣ гардидани ин саҳми азим дорад. соли 2016 ин олим роботи пурғавғои Софияро сохта буд. он одамонро фаҳмида, муошират карда, мисли одам метавонад имову ишора кунад. ҳамин сол бошад ӯ аллакай ҳунарманди машҳур Уилл Смитро ба дидор даъват карда аз Уилл ҷудо шуд. Canon охирин аксбардори плёнкагиро ба фурӯш гузошт. ширкати Canon расман фурӯши охирин модели аксбардории плёнкагиро қатъ намуд. истеҳсоли намунаи касбии EOS 1V ки соли 2000 муаррифӣ гардида буд, соли 2010 қатъ гардида буд ва то ин дам ҷопониҳо боқимондаи анборро ба фурӯш мебароварданд. чӣ хеле ки дар сомонаи Canon омадааст, таъмири аксбардорҳо то 31 октябри соли 2020 идома меёбад. мутаассифона ширкат иброз медорад ки ҳангоми набудани қисмҳои эҳтиётӣ таъмири онро ба зимма намегирад. аксбардории EOS 1V ба насли панҷуми аксбардорҳои касбӣ дохил мешавад. он метавонист дар як сония зиёда аз 11 акс бардорад. дасткашии Canon аз фурӯши EOS 1V ҳоло аз марки плёнкагиҳо дарак намедиҳад. рақиби он Nikon то ҳол аксбардорҳои плёнкагиро ба арзиши то $2700 ба фурӯш мондааст. ба ғайр аз ин, чунин камераҳоро то ҳол баъзе аз аксбардороне ки классикаро ба ҷои муосир мепазиранд, истифода мебаранд. аксбардорҳои плёнкагӣ бо чопи фаврӣ ба монанди Instax то ҳол байни истифодабарандагон маъмул боқӣ мемонад.
тадқиқотчиёни швейтсарӣ нишон доданд, ки ҳамон технологияҳои барои офаридани дастони роботикунонидашуда истифодашавандаро метавон дар офаридани организмҳои нисбатан мураккаб ба монанди дил истифода бурд. Проблемаи дили сунъӣ аз он иборат аст, ки дар он механизмҳои металлӣ ва пластикиро бо бофтаҳо пайваст намудан душвор аст. Инчунин он аз ҳаракати ғайритабиии худ ба гардиши хун зарар расонида метавонад. Дастаи тадқиқотчиёни швейтсарӣ аз Мактаби олии техникии Сюрих таҳти роҳбарии докторант Николас Корпс нахустин дили комилан сунъии нармро кор кардамуд. Механизми кории он чунин аст: медачаҳои дили сунъӣ чун дили аслӣ хунро амвоҷ медиҳад. Фарқияти дили сунъӣ аз дили ҳақиқӣ аз он иборат аст, ки дар он медачаҳоро на деворчаҳо, балки камера аз ҳам ҷудо мекунад. Ба воситаи ин камера таъсири фишорравӣ ба вуҷуд меояд. Дили сунъӣ бо истифода аз усули 3D чоп офарида шудааст, ки барои ба амал татбиқ намудани сохти мураккаби дохилии дил имкон ва ҳамзамон устуворию нармии дилро нигоҳ медорад. ин хел дил як объекти комил мебошад ва бинобар ин ба парешон шудан дар мавриди чӣ тавр мувофиқ кардани механизмҳои дохилӣ ҳоҷат нест. дар санҷишҳои дили сунъӣ кори хуби худро нишон дода тавонист, вале ин консепсия барои имплантатсияи пешбинӣ нашудааст. маҳсулоте ки аз он дилро офариданд ҳамагӣ бо якчанд ҳазор зарба, яъне таппиши дил то бовар асту халост. ин вобаста ба таппиши дили инсон тақрибан ним соат мебошад. акнун тадқиқотчиён як чизи нисбатан боваринокро офариданианд. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tisel. акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадри дигар ба даст ор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tisel.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tisel. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. нигоҳубини компютер масъулияти зиёдро талаб мекунад ва ҳоло бошад ба лайфхакҳои матриса диққат диҳед, зеро лайфхакҳои матриса умри компютери шуморо дароз мекунанд. Всем привет! Рубрика «Лайфхак» приветствует вас в программе «Матрица». Сегодня речь пойдет о 7 лайфхаков для вашего компьютера. И вы просто обязаны знать эти фишки, которые значительно упростят вашу жизнь. Номер 1. Очень часто бывает так, что ножки подставки у клавиатуры ломаются. Для того, чтобы это исправить, нам понадобится канцелярская прищепка, точнее одна из ее ножек. Достаем ее из прищепки и вставляем эту железку на место отпавшей ножки у клавиатуры. Вуаля! Второе. Чтобы очистить клавиатуру, можно использовать клейкий стикер. Нужно сложить стикер пополам, чтобы клейкая часть была с двух сторон. Ну а теперь проводим стикером между клавишами клавиатуры, где скапливается много грязи и пыли. Номер 3. Пыль скапливается не только в клавиатуре, но и в системном блоке. И чтобы решить этот вопрос, нам понадобится пылесос для высасывания пыли и насадка в виде крышки для кетчупа. Уверена, такая есть и у вас. Надеваем ее на шланг и воображаем себя мистер Пропперами. Когда вам нужно перепечатывать или конспектировать что-либо с листочка бумаги или книги в клавиатуре, используйте такую вешалку с прищепками, чтобы оба текста были перед глазами. Чтобы не поцарапать экран, можно подложить мягкую тряпочку. Ну а в этом лайфхаке нам снова понадобится канцелярская прищепка или по-другому зажим для бумаги. С их помощью мы можем сделать держатели для разных кабелей компьютерного стола, закрепив их с краю. Одеваем кабель и можем быть уверены в том, что он никуда от нас не денется. Все очень просто. Наверняка вы привыкли вызывать диспетчера задач Windows с сочетанием клавиш Ctrl-Alt-Delete, но с 7-й винды мы не сразу попадаем в диспетчер задач. Так вот, есть сочетание клавиш, напрямую выводящее нужный нам диспетчер, и это Ctrl-Shift-Escape.
Ну и последний лайфхак на сегодня. В поисковиках есть встроенный конвертер валют, который можно использовать в режиме онлайн. Ну, вдруг вы не знали. Можно элементарно менять валюту и ее номинал. Также здесь есть встроенный калькулятор. Вводим значение прямо в строке поиска и получаем в ответ целый калькулятор со множеством функций. То же самое относится к другим поисковым системам, таким как Google, Bing и прочие. Вот, в принципе, и все. Не забудьте включить «Матрицу» на следующей неделе, потому что очередная порция лайфхаков будет еще полезней. С вами был Дима Райл. Всем хорошего настроения. Пока-пока. мошинаҳои насли якум гуфтам мо мошинаҳоеро меномем ки барои сохтани онҳо аз лампаҳои электронӣ истифода мебурданд. хотираи ин гуна мошинҳо хело ҳам хурд буд ва кории онҳо низ хело ҳам суст буд, зеро дар як сония танҳо 10-12 ҳазор амалро иҷро мекарду халос. имрӯз чӣ? биёед аз наслҳои охирони мошинаи ҳисоббарор огаҳӣ пайдо менамоем. мошинаҳои насли якум гуфта мошинаҳоеро меноманд ки дар сохтани онҳо лампаҳои электронӣ истифода бурда шуданд. хотираи ин гуна мошинаҳо хеле ҳам хурд ва сурати корияшон низ суст буданд. дар як сония ҳамагӣ 10-20 ҳазор амалро иҷро мекарду халос. барнома дар ин мошинаҳо бо забони коди мошинӣ навишта мешуд ки кори барномасозро хеле душвор месохт. дар байни мошинҳои насли якум мошинҳои МС, М20, Минск 2-12-14, Стрела, Урал-1 паҳн шуда буд ки истеҳсоли собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ буд. аввали солҳои 60 ба сохтани мошинҳои насли дуюм шурӯъ карданд. дар ин мошинҳо нимноқилҳоро истифода бурданд ки дар асоси онҳо транзисторҳо сохта шуданд. транзисторҳо лампаҳои электрониро иваз карданд ки як қатор бартариҳо доштанд. бартарии онҳо дар он буд ки ин гуна мошинҳо аз ҷиҳати вазн сабук, камҳаҷм ва ҷараёни электрикиро камтар сарф мекарданд. сурати кории ин гуна мошинҳо баландтар буда дар як сония аз 100 000 то 500 000 амалро иҷро мекарданд. инчунин дар ин насли мошинаҳои электронии ҳисоббарор диски магнитӣ ва экран дисплей ба вуҷуд омад. ба ин насл чунин мошинаҳои электронии ҳисоббарор дохил мешуд. IBM 701 аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, BASM 4, BASM 6. бо ёрии ин гуна мошинҳо асосан ҳисобкуниҳои муҳандисӣ, масъалаҳои илмӣ ва иқтисодӣ ҳал карда мешуд. мошини электронии ҳисоббарор насли сеюми мошинҳоеро мемонад ки дар технологияи саноатии онҳо схемаҳои интегралӣ пайдо шуд. ин схемаҳои интегралӣ истифодаи ҷараёни электрикиро кам ва системаи хунуккуниро содда, ҳаҷми мошинҳоро хурд ва эътимоднокии кори онҳоро баланд намуд. сурати кории чунин мошинҳо дар як сония аз 1 то 10 миллион амалро ташкил мекарданд. инчунин хотираи онҳо тезамалкунанда буд. ба мошинҳои электронии насли сеюм чунин мошинҳо дохил мешаванд. IBM 360 аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, EC10C, EC1060. таркиби асосии мошинаҳои электронии ҳисоббарори насли чорум аз схемаҳои интегралии калон ва схемаҳои интегралии ниҳоят калон ташкил шуданд. дар солҳои 1970 барои истеҳсоли мошинаҳои электронии ҳисоббарори насли чорум шурӯъ карданд. ҳаҷми ин мошинҳо хурд ва сурати корияшон баланд гардид. ин гуна мошинҳо дар як сония то 100 миллион амалро иҷро мекарданд. ба ин насл чунин мошинҳо тааллуқ дошт. Iliac 4, IBM, HCXN Drop-It, Elbrus 2, Iskra 226, EC 1841. дар солҳои 80-уми асри 20 мошинҳои электронии ҳисоббарори насли панҷум пайдо шуданд. дар асоси ин мошинҳои насли панҷум робото сохта шуданд ки заводу фабрикаҳо бо воситаи онҳо кор мекунанд. мошинҳои насли панҷум бояд чунин корҳоро иҷро кунанд. информатсияҳои калонро нигоҳ доштан, ҷамъ кардан, дигаргун сохтан ва доимиҳои заруриро ба таври фаврӣ аз байни онҳо гирифта тавонистанд. бо ёрии овоз дар забони истифодабар алоқа кардан, қабул кардан, информатсияи матнӣ ва графикиро кор карда баромадан.
барои кор кардан дар шабакаҳои компютерӣ ва истифодаи намудҳои гуногуни мошинҳо дар масофаҳои дур ва ғайра. ба ин насл компютерҳои фардии ширкати IBM 286, 386, 486 дохил мешаванд. компютерҳои фардии замони муосир насли панҷум ба ҳисоб мераванд. дар бораи насли шашум мо ҳанӯз танҳо орзу дорем. манбаъ сомонаи мактаб.tj. дӯстони азизи ман, дар ҳамин ҷо барномаро ба поён мерасонам. агар шумо чизеро нафаҳмидед ва онро ба смартфон ва ё планшетатон сабт карда натавонистед, роҳ дода нашавед. ҳама ин маълумотро шумо метавонед танҳо аз медиапортали мо бахши Matrix ки бо ҳамкории ширкати Tcell омода карда шудааст, тамошо намоед ва ё хонед. бори дигар хотиррасон кардан ба маврид аст ки ҳамкори барномаи Matrix ширкати Tcell мебошад. ширкати Tcell баҳри муштариён бастаи муфиди интернети G+-ро пешниҳод менамояд. акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуда, яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. бо Tcell босам бештар интернети балансора. барномаи нави Матрицаро шумо метавонед пас аз як ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. бо шумо будам рови барномаи Илҳом Бобоев. хайр.